ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 12 январи соли 2022 1000 рубли 150 сомонӣ ва 70 дирам, $100 1130 сомонӣ. Дар имрӯзанавурмон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархи хона 75 000 сомонӣ сар мешаванд ва ҳамин хонаи 75 000 сомона аз шаҳри Душанбе мебошад. Дӯстони азиз, хонаи кредитам ҳастак ва боз духонага евроремонт хати бо нархи 200 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеза бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар коре. Бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонагам бо масоҳати ҳамагӣ 20 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. Худи дом 3 ошонага мебошад. Новостройка хона бошад беремонт, яъне коробка. Соҳибаш мегӯяд ки об, свет, канализатсия дорад ва ҳуҷҷатош 100%. ҷойгир аст дар поёни корвон, пости гаи назди роҳи Калонда. Нархаш 75 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, 3 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои Советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар назди стадион. Об дорад, термексам дорад, боз савдо мешавад. нархаш 125 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати сари киштӣ, деҳаи озодии занон, назди масҷиди озодии занонда ҷойгир аст. дорои тамоми ҳуҷҷатҳои таздиқкунанда мебошад. хона аз ду қисм иборат аст, яъне литери 1А1 ва 2А2. литери 1А1 аз як хона ва як кухни, ҳаммом ва веранд иборат аст. литери 2А2 аз бинои навсохти ду табақа ки дорои як таххона, дар табақаи аввал 2 та хонаи зал ва дар табақаи дуюм 3 та хона бо калидор ва ошпазхона мебошад. нархи хона 360 000 сомонӣ. агар харидор бошед, боз суҳбат мекунем. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. ҳамон хонаи кредити гуфтагимон дӯстони азиз, марҳамат. як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои новостройка. хона кредитам дода мешавад дӯстони азиз. соҳибаш мегӯяд ки сохтмонаш рафтестак, падъабой тайёр карда метиҳем, канализатсия дорад, об, свет дорад. мегӯяд соҳибаш кредит ҳам мешавад, мошин ҳам қабул мекунанд. сохтмон баъди 8 моҳ тамом мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хона ҷойгир аст дар поёни корвон. нархаш 150 000 сомонӣ. лекин пешакӣ огоҳтон мекунем дӯстони азиз ки дом тайёр нестак. барои ҳамин пеша харид кардан ҳатман равед як бор бинед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данхара, Себистонда, 2 дар хона, 7 сотих замин, мактаб, балниса, магазин, банк ҳамаш дар наздикӣ мебошанд. нархи хона 90 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. документ, свет, об, садик, сауна ҳамаш ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, поёни автовокзал. нархи хона 500 000 сомонӣ мебошад. бо гап мезанем, мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экран. WhatsApp доранд. 6 дар хонаи 2 подвал, 2 ҳаммом, 2 долон, 1 ҳоҷатхона, об, канализатсия дорад. кухнишам ҳамаш ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, рақамош
дар рӯи экран аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, гузаргоҳи сеюм дар Чортут ҷойгир аст. Дӯстони азиз, 7 сотиқ замин мебошад, 6 дар хона, хонож обычняй обсвет доимӣ дар наздикии мактаби 111 ҷойгир аст. нархи хона $42,000, боз арзон ҳам мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки айни замон дар Чортут 1 сотиқ замин нархаш $6,000 мебошад. марҳамат. обсвет доимӣ ва алиш ҳам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе болои сум дода шавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусет, деҳаи Фурунза, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 калидор, 2 барак, 1 ганҷур, 1 аловхона, 1 магазин. об дар даруни участка ҳаст, мактаб дар наздикиш. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. рақамҳое ки охираш 7568 мебошанд имо доранд. нархи хона $350,000 сомонӣ, обсвет ҳамаш 100%, 500 метр ҳамагӣ масоҳат то мактаба. хона қади раҳда. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, тарафи Кирпичнида, ҳамаш 100% медарои зиндагӣ мекунӣ. деҳаи Муинкаҷ ба ҳисоб меравад. об дорад, 7 сотиқ замин, документошсозай, 4 дар хона ва 2 подвал дорад. нархаш $350,000 сомонӣ, бо маслиҳатам мешавад дар пеши хона. марҳамат. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. дар раҳи Калон наздика. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба 2 хонага табдил тиҳем. дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар ноҳияи Сино, рӯ ба рӯи фабрикаи ширин. соҳибуш мегӯяд ки сохтмон ба охир расида истодааст бо нархи арзон аз бетонфурӯшҳо. ҳамин хона нархаш $198,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва дом, техпаспорт дорад, назди роҳда ҷойгир аст, дар наздикиш поликлиникаи рақами 5. метавонед аллакай харида ремонтша сар кунед. перегородка дорад. ҷойгир аст дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш $200,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонагара духонага кардагианд бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 5-умо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд. полуш ва деворуш утеплит кардагия, тирезаҳош пластик, назди беморхонаи Синепс ҷойгир аст. нархаш $175,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 9-умо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар Якачинор, назди цирк. дами территория профсоюз мебошад. дӯстони азиз, нархаш $261,999 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ
дар сеюмо шунаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маҳаллаи Ламанус, дар наздикиш мактаб, автошкола ва боғчаи кӯдакона. Свет об доимӣ, ҳуҷҷатҳош хуб, мегӯяд соҳибаш. Нархи хона 180 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, ду хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонт, яъне коробка, монтаж, шкатулка кадагиай, дару треза дорад. Нархаш 239 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад, аз бозори Корвон тақрибан 300-500 метр дуртар мебошад. Документош тайёр, одамо зиндагӣ мекунанд. Нархаш 200 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзона бормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода. Худо нигаҳбонтон бошад.